ҳамун идея ягон навигари ё ки ягон чӣ нав боша. Баъд мисол мо бисёр тренингҳо мерем, мегӯян ки шумо да шарт нест ки ягон навигари дурорену ҳамун ҷое ки да пул ҳаста, ҷое ки да одамҳо кор кестанд, шумо ҳам ҳамонро копия кунед, ҳамун кор кунед. Се стратегия бачам, се намуди стратегия. Се намуди стратегия. Якта стратегия, шумо меред ягон давлатҳои дига, ҳамун чиза мебиёред инҷиба. Дига ҷоба ҳаст, успешно кор мекунад, проверенный модель, не ки моба нест. Диққат кардида? Ҳамона гирифта мебиёрӣ. Ин як вариант. Дуюм вариант, ту ягонта чизи нав месозӣ. Ягон чизе ки нест, ягон чиз наве ки ҳозир ҳеҷ ҷоба нести, ҳавая месозӣ. Ин дуюм вариант. Сеюм вариант, агар ки ин якуми дуюма кардан натоӣ, мисол чизи нав наёбӣ, рафти дига давлатҳо ягон чизе зури нафте ки инҷа биёрӣ, значит чӣ кор карда метавӣ? Ту мебинӣ ки кадом чӣ дар момент даромад додан аст. Мисол дидӣ ки одамо телефон фурӯхта пул кор карданд, ё ки дидӣ ки одамо таксир зада пул кор карданд. Ҳамон чиза омӯзу ҳамаги 10% ҳамоно нақстар кун. Ҳамон чизе ки итак мардум пул дода истода, тайёр, чизи тайёр. Неки ту ҳавая омӯз, неки ҳамон одамо ту бояд ки ҳамина як 10% ё 15% беҳтар кардан тоӣ. Ё сервис ба, ё ки локатсия ту беҳтар бана, ё дизайни ту беҳтар. Ҳамоно ту ина бояд нақстар кунӣ. Баъд корат пеш меяд. Ҳамин се варианта.